донишгоҳи давлатии бохтар яке аз бонуфузтарин донишгоҳи мамлакат ба ҳисоб рафта сол то сол дастовардҳои илмии устодону донишҷӯён зиёд мегардад. риёсати муассисаи давлатии донишгоҳи давлатии бохтар ба номи Носири Хусрав бахшида ба рӯзи илми тоҷик конференсияи илми назариявии устодону донишҷӯёнро вобаста ба 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, тадқиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф доир намуд. дар қисмати аввали чорабинӣ дар сари донишгоҳи мазкур намоиши дастовардҳои устодону донишҷӯёни ҳамаи факултетҳо ба намоиш гузошта шуда буд, ки аз он масъулини донишгоҳ ва ҳайати профессорон дидан намуда ба иштирокдорон доир ба корҳои илмӣ ва дигар дастовардҳои онҳо шинос гардида суҳбат доир намуданд. хушбахтона сол ба сол дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳамон соҳаи илм дар як ҳолати рушд ва инкишофи худ қарор дошта, аз ҳисоби ҷавонони лаёқатманд ҳайати кадрии соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи мамлакат мустаҳкам карда мешавад. сипас дар кӯхи фарҳангии донишгоҳ вобаста ба мавзӯъ ҷаласаи ифтитоҳӣ баргузор гардид, ки дар он ректори донишгоҳ ба сухан баромада доир ба рӯзи илми тоҷик ва ҳафтаи илм дар донишгоҳ андешаронӣ намуд. аз ҷумла қайд намуд, ки дар 3 моҳи аввали соли равон дастовардҳои илмии ҳайати устодону донишҷӯён назаррас арзёбӣ мешавад. дар кори конференсияи илмии назариявӣ доир ба мавзӯъҳои татбиқи математика дар илмҳои табиатшиносӣ ва иқтисодӣ, мақом ва ҷойгоҳи маърифат дар ташаккули ҷомеаи шаҳрвандӣ, иқтисодиёти рақамӣ ва афзалиятҳои он дар ҷумҳурии Тоҷикистон, саҳми пешвои миллат дар таҳкими мавқеи занон дар соҳаи илм ва эззатбонуи об дар асотир ва сарчашмаҳои қадим устодону донишҷӯён баромад намуданд. рушду пешрафти тамоми бахшу соҳаҳои хоҷагии халқ аз сатҳи донишу ҷаҳонбинӣ, хират ва нуфузи илм вобастагӣ дорад ва хушбахтона имрӯз ин рисолатро олимону муҳаққиқон ва донишмандони тоҷик бо сарбаландӣ иҷро намуда барои муаррифии шоистаи дастовардҳои замони соҳибистиқлоли кишвар дар кишвари азизамон, минтақа ва ҷаҳонӣ саъю талоши бештар доранд. имрӯз мушоҳида мегардад, ки таваҷҷӯҳи ҷавонон ба корҳои илмию тадқиқотӣ хеле зиёд гардидааст ва имконияту шароити дастгириҳои пайвастаи давлатӣ барои боз ҳам ба даст овардани натиҷаҳои баланди илмӣ шароит ва заминаи мусоид фароҳам меоварад. иттилоъ дода шуд, ки давоми баргузории ҳафтаи илм дар ҳамаи факултаҳо нишаст ва ҷаласаҳои чорабинҳои илмӣ доир мегардад, ки барои пешрафту дастовардҳои илмии устодону донишҷӯён заминаи хубе хоҳад гашт.